Як мисол дар бораи секунҷаҳои монанд кор кунем. Саволо доштааст. Дар шакли зери мо як секунҷа дорем. Як секунҷаи монандро ёбем ки периметраш 60 сантиметр баробар бошад. Пес аз инро кор кардан бояд ба хотир биёрем секунҷаҳои монанд хусусиятҳош чи аст ва кадом секунҷаҳоро мо монанд мегӯем. Барои ҳамин биёен аввал ба хотир биёрем. фарз кардем ки 2 секунҷа дода шудааст ва ин секунҷаҳо монанд аст. Ин чӣ маъно дорад? Ин секунҷаҳо тарафҳояшон як хел калон ё майда мешаванд. Яъне каратии умумии калоншавии ва хурдшавии тарафҳо як хел аст. Масалан дар инҷо мо ин таносубро мебинем. Таносуб чӣ маъно дорад? Тарафҳои монанд бо як рақам калон мешаванд ё майда мешаванд. Ин ягон рақам шуда метавонад. Биёин ба саволи худ баргардем. Секунҷа дода шуда буд. Периметриро мебинем ки ба чанд баробар аст? 20 аст. Аз мо 60 мепурсад, албатта ки вай секунҷа камтар бояд калон бошад. Ва чӣ хеле ки гуфтем, тарафҳояшон як хел бояд зиёд шаванд. Агар 8 бошад, тарафи AB як DE карати якдигар бошад, бо як рақам зиёд мешаванд. Аз инҷо дидем ки K баробари 3 аст. Аз инҷо чӣ маълум мешавад? Секунҷае ки бо тарафҳои 24, 15 ва 21 ин секунҷаи монанди ба саволи додашудаи ман аст. Ва периметри он ба 60 баробар аст. Яъне мо инро умумӣ карда метавонем. Фарз кардем секунҷа бо тарафҳои ABC дода шудааст ва периметри X. Агар ман як секунҷаи монандро агар ёфтан хоҳам, вай секунҷа бояд як хел ҳар як хел бояд калон шавад ё майда шавад. Яъне бояд рақами K. Ва онро агар ёфтан хоҳам, периметрро ба суммаи тарафҳои секунҷаи дода шуда тақсим бояд кунам.